салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як секрети имоя нишон медиҳем ки вақте ба шумо ягон дӯсти шумо, ягон шиноси шумо смс менависад ва шумо смс-а ҳоли нахонда дарав удалид мекунад ва шумо мехоҳед ҳамин смс-а хонед, дар ҳамин рӯза видео метонен ёд гирен чӣ хел хондани смс-и удалидшуда. барои ҳамин то охири видео тамошо кунед. Дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. пешаи ҳама бояд шумо iPlay Market программаи история уведомления установка кунед. барои ин медароем Play Market ва дар ҷои поиск менависен история уведомлений ва якум программае ки дар рӯи экран мебинен установка мекунен. баъди установка кардан открит мекунен ва дар инҷа бояд шумо настройки кунен. барои ин вкладкаи якум медароем. дар инҷа бошад больше загружениях сервисов интихоб мекунен ва дар инҷа история уведомлений инамира бояд гирён кунед. чӣ хеле ки мебинем бародаро, ман запис экран карсодем. мада иҷозат надодестай ки ман инамин функсияра гирён кунам. ҳозир ман записа стоп карда функсияра гирён мекунем, боз записа давом метиҳем. чӣ хеле ки мебинем бародаро, функсия гирён шуд ва аиҷа меброем. чӣ хеле ки мебинем универсальный доступ гирён шуд ва доступ ки уведомлений бояд гирён кунем. инамиша гирён мекунем, разрешит, ишам гирён шуд ва аиҷа меброем окей. ин программа барои коркунӣ уже тайёра ва аиҷа меброем. ҳозир ман як имо медром, ба дуюм имои худам сабшени менависам ва сабшения нахонда сразу удалид мекунам ва мебинем ки дар ин программа нишон метиҳад ё не. хуб, медароем ба имо. ба имои худам даромадам ва ягон чӣ менависем. ва сабшения нахонда чӣ хеле ки мебинем удалид мекунем. да удалид да. сабшени удалид шуд. аиҷа меброем ва ба имо бета медароем. чӣ хеле ки мебинем дута сабшени омадагӣ ва сабшениҳо удалид шудагӣ. гӯё ки шумо сабшения нахонда, дӯсти шумо сабшения удалид кард ва шумо мехоҳед хондан. хуб, меброен аинҷа ва ба программаи история уведомлений дохил мешен ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа программаҳо биромадагӣ. ногуфта намонад ки дар ин программа шумо метонед Viber, WhatsApp ва дигар программаҳое ки истифода мебарен дохил кунед ва смс-оша хонед. хуб, медароем ба имо бета. чӣ хеле ки мебинем аинҷа ай имои худум сабшени омадагӣ ҳамун салом алейке ки мо он навистему удалид кардем. ва баъде ки сабшения хондем, бародаро дар инҷа смс бисёр мешад, пур мешад ва шумо метонед ай меню дуромада удалид кунед. очистит мекунед все. ва чӣ хеле ки мебинед тоза меша программа, бо метонед далши истифода баред. ин ҳозир дар ман чӣ хеле ки дидем дар болои экран ай Facebook сабшени омад. агар ай Facebook-ам удалид кунам, медароед Facebook, чӣ хеле ки мебинед сабшени истодай. ягон кас шумоя мисол угрожат кара, баъд сабшениҳоша удалид кара, ай шумо гурехта наметонад. шумо метонед бо ин программа смс-оша скриншот кара, исбот кара тиен. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед. то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр.